ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. ҷангвари бебохти вазни миёнаи UFC Ҳамза Чимаев як порчаи тамринҳои худро пеш аз муҳориба зидди Роберт Уитакер нишон дод. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 26 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 308 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. боз шаби гузашта варзигари тоҷик Муин Ғафуров низ тамринҳои худро аз UFC нишон дод, ки айни замон Муин Ғафуров дар он ҷо барои чорум муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC омода шуда истодааст. рақиби Муин бошад варзигари бебоғ Реня Накамура мешавад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 18 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад. менеҷери Ҷастин Гейҷи Али Абдулазиз гуфт, ки муштарияш кай ба октагон бармегардад ва рақиби ӯ кӣ шуда метавонад. Ҷастин Гейҷи моҳи март бармегардад. ҳозир ӯ танаффус гирифтааст. баъди охирон муҳориба худро барқарор карда истодааст. ман фикр мекунам, ки ӯ ин чизро сазовор аст. муҳорибаи навбатӣ ӯ зидди кӣ мешавад? ман намедонам. рақиб метавонад ки Дастин Порие шавад, метавонад ки Дэн Хукер шавад, ё ин ки Ренато Майкано рақиб шуда метавонад. касеро ки диҳанд рақиб ҳамон мешавад. Ҷастин барои худ рақиб интихоб намекунад, гуфтааст Абдулазиз. бояд гуфт, ки Гейҷи охирон муҳорибаи худро зидди Холлоуэй гузаронида буд, ки бо тариқи нокаути вазнин мағлуб шуд ва ҳамчунин камарбанди БМФ-и худро аз даст дод. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, байни Илия Топурия ва дастаи Ислам Махачев муноқиша шуд ва дастаи Ислам Усман Нурмагомедов ва Тагир Уламбеков Топурияро огоҳ карданд, ки дар вақти вохӯрӣ бояд дар суханҳои худ ҷавоб диҳӣ. ва шаби гузашта Топурия барои муҳориба зидди Макс Холлоуэй ба Абу-Даби омад, ки муҳорибаи онҳо дар Абу-Даби рӯзи 26 октябр мегузарад ва ин дафъа аз Абу-Даби Топурия оиди Ислам Махачев чунин суханҳо гуфт: ислам ҷангвари сахт ва чемпиони арзанда аст. рости гап ӯ яке аз онҳоест, ки ҷои худ ва камарбанди худро сазовор аст. маҳз барои ҳамин ма бо ӯ дар октагон ҷангидан мехоҳам. ӯ тамоман ба Билол Муҳаммад монанд нест, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Топурия баъзе мухлисон ба хулоса омаданд, ки Топурия тарсид ва чунин суханҳо гуфт. ана баъзе дигари мухлисон бошад ба хулоса омаданд, ки Топурия ҳамин гуна муҳорибаи худро зидди Махачев пеш бурда истодааст. барои ҳамин ҳар гуна суханҳо гуфта истодааст. худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Топурия чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.